Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз боз як апаи азиз мона як дузандаи машҳури профессионали моҳира аз шаҳри Москва барои шумо рашинос мекунам. Касоне ки дар Москва зиндагонӣ мекунед, дар хонашам клиент қабул мекунам. Марҳамат, шумо метавонед ки равен дар хонаш кирта заказ кунед. И бо нагуфта намонам ки материалҳоро ҳам мефурӯшанд. ҳозир дар давоми видео материалҳои фурӯшишона мондагиам ва духти куртаҳошона мондагиам. Агар шумо дар дигар шаҳрҳо қарор доред, шумо метавонед ба тариқи видео визов шумо худтона гав мезанед, қатъи апаи азиз худтона нишон метиҳед, як назар мебинад, тамом, куртаи шумо тайёр. Доставка ба тамоми шаҳрҳо ҳаст. Агар шумо 2-3 курта заказ кунед, скидка обязательно ҳаст. Духти куртаҳошон ай 800 рубл сар мешавад. Духти куртаҳо бигем ки необычный, замонавӣ, фасон, чӣ хеле ки дили шумо мекашад, ба ҳамон дили мехостагии дили шумо куртаҳои шуморо медузонад. Апаи мо бениҳоят бигем зани хубанд, хоксоранд, надёжнянд. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен, рақамҳои ҳамин апаи азиз монаи дузандаи азиз. Метавонед занг бизанед, танҳо занҳо метавонанд занг бизанед, заказ кунед, материалошона тамошо кунед, курти духтошона тамошо кунед, дар ватсаптон мепартояд. И куртаҳои маъқулии дилтона заказ кунед. Ман хиёл мекунам ки ҳазор ҳамин одам агар турецкий заказ мекунӣ, хулоса чӣ намуд куртаҳои заказ намекунӣ, лекин куртаи духти тоҷикии худ мо бо таомаи дигарай. Ки ҳамроҳи маро зияда камин. Боз ҳам ассалому алейкум тамошобинони азиз. Имрӯз як рӯзе ҳаст ки рӯзто бегаҳа бигем сарсон саргардон будам. Мачид рафта гӯшт гирифтам, то худам ҳамиди гӯшта ба дили худам нагирам, ором намегирам, мерам мебинам ай ҳами бигем магазини гӯштои ҳалол, баъд харидорӣ мекунам. Баъд раҳмат барои комментарияҳои навори гузашта. Баъд як апаяи хоҳари азизи дигамон комментарие ки дар рӯи экран мебинед, ҳамин комментария нависта ки ту кӣ будиву чӣ шидиву, инам хулоса гапои зиёдӣ. Мехоҳам ки ҷавобаш битиям. Апаҷонҳо рост мегӯянд, апаҷонин, хоҳарҷонин рост мегӯянд. Ман як подавон будам, як занаке будам ки дар зулми шавҳар гирифтор будам. Як зане будам ки бигем дар мобайни як ҷангал худам тоқабу ҳамроҳи 3 фарзанд будам, лекин тонистам зиндагима дигар кардам. Тонистам аз зулми шавҳар худма озод карданд ва зиндагима боз ҳам як бор, 2 бор, не миллион бор ба беҳтарин рӯзҳо қарор додам ва миллион каси дигарам дастиёрӣ дароз кардам. Ва имрӯза бениҳоят дар ватсапи ман бисёр менависанд занҳое ки дар мушкилӣ қарор доранд. Ҳамин рӯзи гузашта як ташна истае ки ва гӯштбори тилло қарз гирифтама, дода натонистам, ҳамия пул шате. Акма ихелинода ёрдам намекунам, ба ҳар гап менависанд. Действительно ихелинода ман вообще ёрдам намекунам. Он шахсоне ки ман худам медонам, мешиносам, ҳаваёда ёрдам мекунам. Ман гуфтам апаи азиз, пул надорӣ, тилло нагиёхӣ. Мақсад барои ин шавҳаротон ҳаст. Ҳар шавҳарам ҳаст, кор мекунад, зуруш намераса, зурур намераса. Гуфтам тилло нагир. ҳамин хел дастгирӣ намекунам ин хели занҳоро. Барои чӣ? Барои ки дастгирӣ мекунӣ, бо дар оянда ба як хатогии дигар ба роҳ мезананд. Барои ҳамин қа ҳар як кас ақл дора, ақлша бояд худаш истифода кунад. Тамошобино, имрӯз як хариди баҳорӣ кардам. Намедонам чӣ авқот кунам. Хулоса Муҳаммад рафт мактаб, ман харид карда омадам барои кӯдакора бегаҳшон тайёрӣ. Чӣ пазм намедонам. Ва гирашда чанд намуд помидор гирифтам. Помидори чери. Помидори мехали фақат мегирам, беҳад ба маза ҳаст. Ай ки медонам ба мазаи дикро гирифтам. Баъд помидори розовый гирифтам. 3 намуд помидор. Гуфтам пирӯз точно помидор дусак мешавад чи? Байни хали бодиринг гирифтам. Чиқадр таъриф кард бодирингҳои ҳаворак мегирифтам. Фотимарам чиқадр мухоли бодиринга нағз мебинад. И карат михали бодиринг гирифтам. Чиқадр таъриф кард ки ба маза ҳай. Қимат бодиринг
وقتی گیریم که قیمت بود بعد خیلی بالگرسکی فصل گرفتم برای گالوپسی بالگر گرفتم خیلی سبزی کسی картошка пиёз ино отдельно пакета خرید کردم این مانگو را او دخترک به پول داد بهد مانگوی با مزه کستایتین من از ببینم بعد میدونم چی گرفتم تماشا بینم ببینیم چی گرفتم بیچه خشروای اک نمیدونم این تیز بوشا نبوشا نمیدونم так и зелень конечно гашнич яки гашнич он бе хат шро будет действительно будет гашнич мекунам яхе вақт мехарид будет гашнич намекунам ку райхон ам гирифтагим райхон да халадени ки райхон ай магазин гирифтаги будам ё райхон намефурӯшам гашнич пиёз укроп ҳозиро ҳамаша ҷубаҷӯ мекунам халадени будам ай меваҳои нав гелос гирифтам 1 кило неки напурсидам килош чанд сум я бор гирифтам 500 чанд сум буд 1 кило гелос гирифтам кӯдако хушрӯ мехӯранд хали зардолуй хали чизо мегирӣ намехӯранд и ба хидмда челон гирифтам челон килош 1500 инами қаш 650 сум просто маназидум не бехадам заем хат нашта мехша челом тамом вроде тамом да иджам челом баргари сурхакан гирифтам ёроз да халденек ҷоба ҷо мекунам моҳиёра эрӯз авқотчуна надам авқоти моҳиёра метиям и айпаси абед ябом авқоти бамазача тайёр кардам дар кор бози якум очида соат 1 шудестай мешинам як группамда обучение мегзаронам қай духтаракои командам кор мекунам камтар ба намози пешина мехонам ба авқот мекунам тамошабино ина як гӯшти картошкаи нав болгари ҳамаша буғ партофтам кати помидор якта салат кардам а иҷа сюрприз иҷа муҳаммад тамошабино диюм борае ки инем хали коробкаи сок метияншона ай ҳамо литсее ки мехонад як бор ҳам хали коробкаи соки помидорӣ оварда буд и карат себӣ оварда и ба ӯ рӯз 2 кило барин апелсин оварда буд ҳозиам истодаи апелсинош бо ини севам ҳози кати ҳами коробка овардай ина ҳастай апелсинош инами апелсин нами пур ба пур буд ирам ай ҳамо литсее дода будан шуно намедонам я барои чӣ қадар чизае додастиян мега ҳама монда додан инамахай тамошабинони азиз имрӯз стоматолог рафта будам 3 дандон ва як бора пломба кадан аюс омаде савдам вақтам хушки дандонома лечение кадам ки дарах дидим я бачак на пеши мошинашам хали фурухтастай бачаи узбек рафтам на пеши ман кадам биним ҳама харидастиян беҳад хали геятадатане мхета пидаги гелос кати клубника мхета пешаш яшку қатора хулоса маям истодам очрада гирифтима 1400 рубл гуфт ки ай қирғизистон овардагим гуфт ҳамаям ёра ҳами саҳар гуфт дровардам тюмен ябнен кужа лойқатия маълумае ки хали чӣ бигӯм натурални бехимия да и гелоса конечно чашидам беҳад ширини бамаза инаи охираш буд да сета ина хали пасудаҳа гирифтагӣ буд охиршави 750 сум и 1400 и 1500 гуфт 1500 дадод ина клубника 1400 неколи клубника начашидам беҳад бамаза гуфтесабдан занакаку рӯз чашида харидеста будан ма дандоном ки карах я парайрум карах буд якта гелоса чашидам маза ширин гирифтам имрӯз рӯзи саиди ҷумъа ҳай
пагah шанбе якшанбе кӯдако да хонаанд бас сери мегӯм бихӯранд кӯдаком. Ози ягон чиза абсолютно ягон чира жилет намекунам. Чизе бирӯя худованд ризқ додагиш қати шукрона када барои хӯрдан ягон грамм бигем ки эконом нест. Мегирам ками кӯдакон бихӯранд. Вақти кӯдакон мехӯранд ино тамошо када худам бигем ки ай чашм ай ҳама чи сер мешавад. муҳаммад омад. тамошобино як интернет магазини хоҳари азизмон беҳад дузандаи моҳирай. ҳам материал мефурӯша, ҳам курта медуза, ҳам бистрай доставка дора. муҳлати 3 рӯзда инами куртора да 1 рӯз духтагиай, да 3 рӯз уже расидагиан да инами шаҳри мо. аҷоибот куртаҳои фасон медуза. ҳоли духтор шуда канал мемонам тамошо кунен. ҳозир ма мепӯшам да танам нишон метим ки чӣ хел куртаҳо роикадагиай дама. уже тамошобино и апаҷона ма барои шумо шинос кардам. метунен дар номерошон бинависен, заказ кунен. бо ногуфта намона ки куртаи очадухтара медузанд. очадухтар чӣ маъне дора? ҳам барои хутон, ҳам барои духтартон. барои фотимаи духтагӣ будан. мутаассифона дар вақти видео карданам фотимаҷон хоб буд. хеле аждат кардам нахест. дига гуфтам биё дер мешава, хай тез видео кунам. баъд иншоаллоҳи раҳмон ягон рӯз қати фотимаҷон куртаомона якхела пӯшида ба видео мекунем, сурат мегирем, барои шумо нишон метем ки бо чӣ хела куртаи духта оча. духташон беҳад мустаҳкам, оригинал духтагиан. ман вай кати аверлок задаги мустаҳкам, хулоса намебурай, ришта кашак намешава, ба қуввати хушрувак. пушаймон намешен. обязательно заказ кунен. ана ин ми куртаи крестьянски духтагиай. фотимаям копия ми куртаи ма духтагиай. беҳад хушрӯ омада, маъқул шуд. ман нағз мебинам куртаи тоҷикира. да комментария бинависе бо ки куртаи тоҷикира нағз мебинам. 1000 платья млатьянам хали мехарем бо хел мекунам ки куртаи тоҷикии худмон тамоман дигарай. бо шина майда да тана хушрӯ мешина. действительно ки материалошон хеле ғавсаки ба қуввати хушрӯвак. ина тамошобино якум курташа пӯшидам. аҷоибот хушрӯвак. най пеш нишонтим. куртаки крестьянка буд. дарози хушрӯи на остинакош манжет. крестьян удобнигиш дамия ки мақсад майда калон чӣ хеле хоҳӣ мекунӣ. ман беҳад нағз мебинам. ай мода намерава и духти крестьянски. ина дарози қадш. мая ҳози ҳамун духта ягон бор надида. мегем ай пеш размер мама гуфтагӣ нестимша. ина чотки духтарои кадагиай. и хелира ами профессионални дузандаҳо мекунанда. ами гуфта вақте ки гуфтам ки ба размери ман надори чӣ хел медузӣ, гуфт ки апа чашмом кати бинам, гуфт ҳамин видео надидам, гуфт размертона уже хада медонам. бовар мекунен да чӣ хел хушрӯ туфлиёи навум кати пӯшид. бо ихе қади курта хушрӯ метавон. ина тамошобинони азиз, духти курташ беҳад аҷоибот фасон. ман беҳад куртаи тоҷикии худмона духтчуна нағз мебинам. 100 агар ҳамин куртаи тайёр мехарӣ, сёрана куртаи тоҷикӣ бо дигара. ира бинен чӣ хел хушрӯ духтагиай. ҳазор раҳмати калон апаҷон барои духти куртатон. беҳад маъқул шуд. нигоҳ кунен. машаллоҳ. кстати агар аи сатрорам дар кор боша, шарфома ай тоҷикистон я сумка овардагим. гуфтам ба наздикии иди қурбон баъд видеош мекунам. барои савдо овардагим. шарфо ҳама цветш ҳастай. сафед, сиёҳ, ҳама цветш ҳастай. шарфои шолшола доракай. машаллоҳ. чӣ хел хушрӯ духтагиай. хеле паплин ғавси хеле хушрӯвакай, хеле туники безибаку нестай. аҷоибота ина.